салом алейкум ҳамдиёрони ҳамзабонони азизу гиромӣ. пеш аз ҳама иҷоза диҳед аз номи ҷамъияти тоҷикони қирғизистон ба номи устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ тамоми тоҷикони қирғизистон ва тамоми тоҷикони дунё наврӯзатон қати муборакбод мекунам. Уважаемые друзья, прежде всего разрешите поздравить таджиков Кыргызстана и таджиков всего мира, те государства, которые отмечают праздник, народный праздник Навруз, поздравить всех прекрасным весенним праздником Навруз. Хушбахт ҳастем ки дар Қирғизистон Навруз ҷашни миллӣ эълон шудааст ва дар сатҳи хеле боло ҷашн гирифта мешавад ва тавре ки равшанбек додошам изҳор доштанд, Навруз моро ҳам қавмҳои мухталифи Қирғизистонро, Осиёи Миёнаро даври ҳам меорад, моро ба ҳамдигар наздик мекунад ва аз ин хотир банда ба унвони сардабири нашрияи тоҷикии паёми алато ҳамаи ҳамдиёрони азизро бо ин ҷашни зебо табрик мегӯям ва барои ҳамаи тоҷикони дунё, форсизабонони дунё ва ҳар касе ки Наврӯзро дӯст медорад зиндагии пурборро орзумандам. Наврӯзи навбаҳорон ба гулхон муборак, фарёди андалебон ба кӯдакон муборак. Наврӯзи навбаҳорон бар дӯстон муборак, фарёди андалебон ба кӯдакон муборак. Омад фасли баҳорон, пурлола шуд кӯҳсорон, мо аз шодӣ давидем, якдум алола чедем. Наврӯзатон муборак, наврӯзатон муборак, ای دوستان جانی نوروزتان مبارک.